педагогӣ дар соли 2016 6 ҳолат бошад, аз ҳамин солҳои пешини наздик гирем агар 16 ҳолати кормандони педагогӣ истифода бурда кардани дипломҳои қалбакиро муайян кардем. аз он ҷумла 4 нафар гуфтем директори мактаб. Тасаввур кунед, директори мактаб бо дипломи қалбакӣ то сатҳи директори мактаба расидааст. Бо дипломи қалбакӣ то сатҳи мудири кӯдакистона расидааст. ва санҷишон нишон дод ки ҳамин дипломҳо дар асл қалбакӣ ҳастанд, яъне ин шахсон таҳсил накардан, диплом нагирифтан ва бо роҳи сохтакорӣ дипломҳое ки гӯё ки дорои маълумоти олӣ мебошанд доранд. шумо савол додед ки пас маълум кардед ки диплом қалбакӣ бошад, чӣ чора дидед? истифода бурдани дипломи қалбакӣ ё ҳуҷҷати сохтакорона тайёр кардашуда истифода бурдан, ин албатта худаш ҷиноят аст. дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятӣ барои ин кирдор муқаррар карда шудааст. Лекин ин дипломҳоро онҳо бениҳоят барвақт гирифтагӣ ҳастанд. ва медонед ҳозир ба сатҳи директор омада расидааст. барои ҳамин шахсоне ки ҳатто диплома додагӣ дар ҳаёт нестанд, гӯё ки номашон ҳам гиранд, дар ҳаёт аз мурда ягон чиза пурсида нашавад. дигар ин ки муҳлат гузаштааст. ин байнда медонед ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон мо борҳо афв қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қабул карданд. ин ба гурӯҳи ҷиноятҳои начандон вазнин дохил мешавад ва бисёре аз ин директороне ки ҳозир номбар кардем дипломи қалбакӣ хати кор мекарданд, нисбати онҳо бо татбиқи афв аз оғози кори ҷиноятӣ рад карда шудааст. ва дар баробари ин онҳо аз вазифаи ишғол кардаашон дар асоси санадҳои этноии прокурорӣ озод карда шудаанд.